Ба шумо авиакассаи Шаҳнозаро тавсия медиҳем. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ба ватсапшон занг бизанед. Бизан, бизан, бизан. Майли, ё чарқимирҷон, бача, ман нигоҳ кӯзи, ман давида када бозор мерам, миём, а? Майли, раҳмати калон. Я тарафи худта нигоҳ кун, тарафи худат қати бозӣ кун. Э, ин мардаки ман я ҳаёт футбол гол, футбол гол. Э, мардакҷон. Ҳа, чияй охи, безор кадӣ, мемонӣ охи. Миёи, ҳай, да, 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 кавс. Бизан, бизан. Мардак, фақат ҳами голбозӣ мекунӣ, ба худо. Бо ҳами ба ҳами тежида бой додем. Э, мардакҷон, ба ҳами дити. Хай, бо бозӣ мекунӣ, ҳеҷ гап не охи. Айросӣ назадан таку. Мардакҷон, нигоҳ кун, мара як савол доштум та омадам. Чӣ савол, гавза? Мегум, ҳами мардакора, ина шахсан шуморо, ина ни нигоҳ кунида. Чо кадай мара? Охи, ина нигоҳ кун, ина мубайни қошта мегум, охи, қавқота мегум, охи, чами любой мардака нигоҳ мекунӣ, мардак холе. Ту чи, фақат хат дора. Мардакоро нигоҳ мекунӣ, а? Ту фақат мардакоро, а? Ба фикрам, магазин мерам, меги бозор мерам, фақат ду чашм. Вой, ӯ хали нагу, мардаке, дили дай ма пур неста? Пурай, пурай. Пурай. Пешони сар кади ки. Чаш дарёай, охи, ҳами чашм меғалта серауну. Наход дайро пешонида бизана. Пеш мерафта. Э, биёмоне, мардакҷон. Ами қати шумо шӯхӣ карда намеша. Баъд як саволи дига дорум бо охи. Ана мардако хелияну. Чӯ занако ини хелия? Пешони ҷинҷак задага чӯ а? Чӯ? Аҳа. Намондида бозӣ кунем. Барое ки мардако меган занак пуло ку? Занако медонӣ чӣ меган? Чӣ меган? Кадом пуло? Ҳами хела. Кадом пуло, кани пуло? Кадом пуло, мардакҷон? Пуло каниша? Э, вое, пуло. Пулора муш хӯрдай. Нахо муш танга бихӯре. Хай, мехӯра, мардак, гишнамона. 1 сомону 70 дирам нест сари пуло даги ҷоши? Хай, ягон муши гишна хӯрдай да, мардак. Тангара муш мехӯрдай. Тангаора хай муш хӯрда боша, пуло дар ҷошай, мардакҷон, не зиқ нашавӣ, не. Чи, чӣ бегӣ то омадӣ? Ҷон, мегум ки Чӣ кади авқот бегада, ягон чи нақс кади охи? Гишнагӣ да мурдагӣ. Э, вой, ҳоли як бор гап ма гӯш ку, мардак, охи, ҳама чӣ кадагиам, авқот тайёра, зиқ наша. Мегум, ҳами поён да я магазини туркӣ ҳуйшидай, мардак, агар медроӣ, медроӣ, мардакҷон, а и параки задагӣ, ай парфюмерия, духи дизадаран, шампун, а ин ваю пудраву гелу душу пуш, мардакҷон, иси занона, иси мардона, киртҳои мардонара ки чиндиян, костюм бурукҳои мардонара чиндиян, мардак, агар мебинӣ, ҳавасат мекуна, ҳавас. Бӯи духиша мезане, а иҷа хони акай достонай ку, ай ҳамуҷа ки бу мезанаву мезана, ами бу кашида рафту, мегум, и бу ай куҷо боша? И ай ҳамун магазини туркӣ будай, мардак. Тамом, ака, магазини тоҷикона ши, дига бо туркиё бо уҷа гузашт. Мардак, борои качественный доран, мардакҷон, киртоошона мешуштай, дар стиральный мешуштай, ба даст мешуштай, пат намекадай, мардак. Мӯи сарша шампуна мешува ку, э, мардак, мӯи сар мета рафта омадеста, мӯи саро дигар намерехтай, мардак, ҳами шампунои хушру, духиёи мардонаву буруко. Агар ма хлор қати сарма бошум, қати ту зиндагӣ кунам, серавно сарам мереза мӯи сарам. Э, вой, мардакҷон, ма фақат ношукрӣ мекунӣ. Ман наоборот гуфтестам, ки шумо ҳамун шампунора бихарен, ҳамиқа арзунай, ҳамиқа арзунай, ройгонай, мардак, ройгони ройгон. Ина нигоҳ кун, мардакҷон, якта кирта, якта бурук, якта попши мардона мегирӣ, якта кирта, якта румол, якта попши занона, ройгон, подарка. Ана, ана, биёву биги, мардак. Я ма агар гирам, курта гирам, бурук гирам, туфли гирам, вай ройгон? Ҳо, занонаш ройгон. Ана, мардак, диди, чӣ қилай меғалта, мардакҷон? Ҳамаи чи мехе? Ҳамаи ройгон. Ина мақсад хулас кардем, ма якта духӣ мегирам, якта духӣ шумо мегирен, якта шампун шумо мегирен, якта шампун ма мегирам, шумо мегирен, мада туҳфа ройгон. Ма пулша ини хидма метам, ини ту. Ройгон. Бесоз, ман нафаҳмидам, ту ҳамин ним соат шид ройгон, ройгон гуфтаси, ройгонаш чиай? Ройгонаш, мардакҷон, просто и қак пул мети, тамом. Хеде.